Номзади илмҳои педагогӣ, дотсенти кафедраи педагогикаи умумии донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров Абдуҳаким Шарипов 70 сола гардид. Ба ин муносибат дар толори раёсати донишгоҳ маҳфили идона бо иштироки васеи меҳмонон, ёру дӯстон ва хешону пайвандони соҳибҷашн баргузор гардид. Намоянда аз мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд Тоҷибой Султонзода табрикоти раиси вилоят Раҷаббой Аҳмадзодаро ба саҳми ҳозирин расонида аз кору пайкори соҳибҷашн ёдовар гардид. Вай таъкид кард ки Абдуҳаким Шарипов баъди хатми донишгоҳи давлатии Тоҷикистон ба номи Владимир Ильич Ленин солҳои 1974-1977 ҳамчун ассистенти кафедраи таърихи ҳамин донишгоҳ ба фаъолият оғоз намуда, баъдан то соли 1978 дар вазифаи ходими калони илмии осорхонаи таърихии кишваршиносии вилояти Ленинобод адои вазифа намуд. Баъдан ҳамчун омӯзгор, сармуаллим, дотсенти кафедраи умумии педагогикаи донишкадаи омӯзгории шаҳри Ленинобод ва даҳҳо дигар вазифаҳои роҳбарикунанда фаъолияти меҳнатиашро идома додааст. Абдуҳаким Шарипови гиромиқадр, бо камоли қаноатмандӣ шуморо аз номи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ба муносибати 70 солаги рӯзи мавлуд табрику таҳният намуда бароятон саломатӣ бардавом ва саодати зиндагӣ орзу менамоям. дар давоми фаъолияти меҳнатӣ шумо бо донишу малака ва истеъдоди худ дар рушди хизмати давлатӣ ва тарбияи мутахассисони ҷавон саҳми босазо гузоштаед. Саодатманд ин унвони маҳфили идона буд ки ба муносибати зодрӯзи Абдуҳаким Шарипов ташкил карда шуд. Абдуҳаким Шарипов 29 майи соли 1951 дар деҳаи Овчиқалачии шаҳри Хуҷанд таваллуд шудааст. Баъди хатми мактаби миёна таҳсилро дар донишгоҳи давлатии Тоҷикистон ба номи Владимир Ильич Ленин идома дода, онҷоро бо муваффақият хатм кардааст. фаъолияти меҳнатиашро хуб ба роҳ монда дар якчанд вазифаҳои роҳбарикунандаи дастгоҳи раиси вилояти Суғд кору фаъолият кардааст. То ба синни нафақа баромадан ба як қатор шогирдон таълим дода, ба онҳо роҳи рости зиндагиро омӯзонидааст. Дар рӯзи мавлуди соҳибҷашн аҳли иштирокчиёни маҳфил аз хислатҳои наҷибу хоксоронаи ӯ сухан карданд. Абдуҳаким Шарипов муаллифи беш аз 130 мақола, тезисҳои илмӣ, дастурҳои методӣ ва муҳаррири як қатор китобҳо мебошад. فقط برای تربیه نسل نوره است، برای جوانان، برای دانشجویان بخشیده. در حقیقت همیشه آدمی حلیم هستند، آدمی خاکسار هستند. дар рӯзи мавлуди соҳибҷашн ҳамчунин табрикоти раиси шаҳри Хуҷанд Фирдавс Шарифзода ва раиси ноҳияи Бобоҷон Ғафуров Зафарбек Давлатзода ба саҳми ҳозирин расонида шуд. Саҳми соҳибҷашн дар тарбия ва донишманд кардани насли наврас назаррас ва муҳим арзёбӣ карда шуд. Барои хизматҳои шоёнаш Абдуҳаким Шариповро бо ифтихорномаи Ҷумҳурии Тоҷикистон, Аълочии фарҳанг, медали Хазинаи байналхалқии сулҳ, нишони сарисинагии ҷамъиятии дониш, бисолагии садамаи Чернобил ва медали ҷашнии бисолагии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон қадрдонӣ намуданд. Ректори донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров Ҷамшедҷӯразода соҳибҷашнро бо 70-умин солгарди мелодаш табрик намуд. Устод пеш аз ҳама омӯзгори ҳам классикӣ ҳастанд, ҳам омӯзгори навомон аст. яъне дар фаъолияти омӯзгории худ ҳамин ду равия, ҳамин ду усул, принсипро татбиқ мекунад. яъне ҳамчун омӯзгори классикӣ устод кӯшиш мекунад ки ҳар як машғулияташон бо омодагии ҳаматарафа, бо риояи тамоми қоидаҳои дидактикӣ ҷараён кунад. Абдуҳаким Шарипов оиладор, соҳиби 4 фарзанд ва 14 набера мебошад. маҳз тарбияи дуруст дар оила буд ки имрӯз ҳамаи фарзандонаш ҳам идомадиҳандаи кору пайкори падар буда дар вазифаҳои гуногуни хоҷагии халқи кишвар адои вазифа менамоянд. гузориши Фарзона Шамсиева, Юсуф Юнусов барои барномаи Тилоотии Хабар.